دخترکو این خیلی عکس تا حال یگان جدا نبود. نگاه کنین турецки оригинал ҳама появзолои бренде ки ҳозир мебинен ина арӯсако иҷа ҷои шумояй бовар кунен хеле нарх ягон ҷуда нест 300 сомона появзолои туркира 99 сомон кардаган арӯсако туфлиёра хушругиша бинен ина барои туй пӯшидан беҳтарин вариант ресторан ягон ҷо туй файротон кардаган ё ягон ҷо рафтаниен марамат метавонен биёен бинен харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон мекунан сифатошта гарантия метиҳанд марамат духтаро 99 сомон дига бор меёранд барои ҳавай чӣ боре ки доранд аксияи грандиозни сар додаган духтаро хай нигоҳ кунен инам ҷа ягон ҷода диден ки зела 99 сомон боша лекин шабнам шоп шабнам бренд шоп да ҳаста ина марамат тамошобино ма рақамоша мемонам шабнам бренд тиҷи шабнам бренд тиҷида ҳастай духтарако марамат метавонен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен бренди морам 99 сомон ҳамагӣ бовар мекунен духтаро шока шокош марамат успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен муштариёи шабнам духтарако хафа нашавен аксияи грандиозни рафтеста ина нигоҳ кунен агар 250-300 харида бошен хафа нашавен кам ки мондагай грандиозни аксия сар додиян 99 сомон кардаган нам хел лайкиёи фасона иҷада на танҳо лайки балки зелаям астай бренди морам астай ҳама турецки охи ҳозир 99 сомон шудагай ина марамат ази боини сиёшам ҳастай сабука ки хушрӯакан духтаро гарантияшкати турки оригинал мана ин модела кам бинен чи хушрӯчай 99 сомон размер мондагӣ нест успед кунен агар размеротон боша духтарако бихарен бурд мекунен тамошо бино бовар кунен бурд мекунен ана ин морора бинен духтаро ира бинен чи хушрӯчаяй ҳамиам 99 сомон аҷоиб почада хушрӯ меиста ина миам 250-300 кам набуд ҳам хеб удобнияй бо ира бинен дута расветка мондагай 99 сомонӣ ёр агар арӯсако бигиран ку бовар кунен агар 2000 да появзол гирифтанӣ бошанд ҳамагӣ 5 появзола шумо метавонен ки 400 чанд сумда харидорӣ кунен тамом ина марамат духтарако метавонен омада аз шабнам харидорӣ кунен бо нархи дастраси доставкаям дора ина духтабанозо касе ки туфличаҳои оригинал мехост турецки 350 сомона туфли 99 сомон шудагай ҳамаш брендови турецкиҳои оригинала ина марамад успед кунен ази сафедчам астай почада аҷоибот меиста бомқа удобниян каблучокша бинен чи хелай хулоса 99 сомон шудагай ами появзолои брендови иҷада боинаи баландтаракушам ҳастай диден духтаро чи хушрӯчаян 99 сомон бе паделка бори оригинали якмдаст худаш меёра шабнам бренд тиҷи марамат метавонен биёен аз наздик бинен ини моделша биненда иҷа барои арӯсако ҳам қазурай ки барои ки ҳамаи обуфо ина ҳами қисме ки мондагай ҳамаш ҳамагӣ 99 сомон пешниҳод шудагай духтаро успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен духтарако хафа нашавен ҷанг нашавен ина касе ки 300-350 сомон гирифта буден марамат духтаро биёен бо як таи дигар 99 сумӣ бигирен марамат зелои фасоне ки 300-350 сомон будан зарои хушрӯе ки 300-350 сомон будан ҳозир аксияи грандиозни сар додаган барое ки размер мондагӣ нестай духтаро дутаи сетаи аз ҳар як серия мондагай успед кунен ина биёен 99 сомонӣ харидорӣ кунен ира бинен ина турецки оригинал сабука ки хушрӯ моделе ки ба қувватишда гарантияи 100% метиҳанд марамат чанд расветка дора ҳамхе почада хушрӯ меиста 99 сомон шудагай духтаро аксара аксош рафтестай бовар кунен аз нархҳои будагиш аз нархҳои аму фирма аз нархҳои турсия даже арзонай 99 сомон ира бинен 99 сомон духтаро рақамошо наст хоҳен биёен аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен хоҳен нависен дара ва как шумода бурда доставка мекунанд ба дараҷаша сабуки хушрӯай бовар кунен духтаро ина бори оригинали зела ҳозир чанд намуд платформае ки ҳастай нишонтон метим аксияи грандиозни дафтидагай успед кунен ина серишам бинен чихе хушрӯай бурд мекунен духтаро занҳои азиз медонам бисёриянам хали платформаҳо мепӯшанд ина зелара оригиналшаи духтара ки худаш ба даста меёрад бе паделкаяй дар кортон боша марамат заказ кунен хоҳен ина биёен сифатча хича ҳама тарафа бинен баъд бихарен духтаро шок шидагай нархош бовар мекунен 99 сомон боре ки 250 сомон айку 99 сомон кардагай ина марамат ини моделоям 99 сомон ае ина сезонша мисол баъзеҳо меган сезонш рафт духтаро 3-4 моҳ пас бо мебинем ҳамчизора шумо 2 баробар зиёд мехарен хулоса ина арӯсако духтаракои хушрӯи ма
حتما درخواست کنین دستافکتون بکنن. ایشم خشروهای цветшам یا که یختون بیاین از نزدیک بینین. ده اینا مور برندی مور دخترو سبوک فاسون خشرو با قوت 99 سومون 250 سومون بود. حاضر باشد 99 سومون شدگی. ما رقمش هم میمونم از حسابی که مثال رزمر موندگی نیستای برای هوای акциаи کالون سر دادگی دخترو کسایی که 250 سومون خریده بودن دخترو که خفه نشوین. акция همه جدا هم خیلی مثال وقتی акция کردن چیزای 500 600 سوم ممکن که 200 سوموندم 300 سوموندم بتین. اینا даже حتی نگاه کنید تنهای коробкош да навистаги 250 سومی حاضر باشد اینا 99 سومون شدگی دخترو برد میکنن. حتما بگیرین برد میکنن. خواهین نه همه طرف آمده بینین بعد بخرین. 340 сомон инами пояфзол 340 сомон бо духтаро турецки оригиналай ҳозимаш мода нишон метим да хитон я бор бинен на коробкош да то навистагиай 340 сомони буд ҳозир бошад акцияи калон сар додаган бренд биан нархошон ҳозир чанд сум шид 169 сомон ина марамат сиёҳшам ҳастай 169 сомони биён аз наздик бинен харидорӣ кунен. шумо я бор хай ира бинен охи сифатша бинен ҳама тарафая ина марҳамат духтаро бурд мекунен. биён аз наздик аввал тамошо кунен баъд бихарен. ина иҷода нигоҳ кунен да ини дига брендошам ҳастай ҳаминошам ҳамаш барои шумо 340 сомон буд барои шумо 169 сомон шид. мана ина мундакша бинен ина ҳозиам хеле ва яко ҳастай ку витрёвко катиш мепӯшен. ина бинен чӣ хел модела ки хушру комплекта ки фасон мешава 169 сомон да шумо як бораки зура мегирен духтаро успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен. ман шумо да гуфтам духтаро ина бо як бори дигар такрор мекунам касе ки ҳаминора 340-350 сомон харидагай хафа нашавен духтаро акцияи калон сар додаган 169 сомон шидагай ина бренди мор турецки оригинало марҳамат хоҳен бо биён ина яктаи дига бихарин харидагиё хоҳен на касе ки бори аввал дидестай шумо бурд мекунем барое ки ҷада 340 сомон кам набуд инами ира бинен ҳатто коробкош да навистагай нархош ҳозир дига бор бояд бифурӯшанд. ами чӣ намуд пояфзоле доранд тоза кардистиян гуфти гапо ҳамаша акцияи калон сар додаган на 340 сомона 169 сомон шид. касе хоҳиши мисол оптум гирифтан дора шумо метонен ки нависеншона доставкатон мекунанд ё ки биён аз наздик бинен духтарако донаям бихарен агар биён аз наздик бинен оптавикода бо ягон суми арзон мекунанд духтаро нигоҳ кунен хидаш бе ҳамам ами 169 сомон кардаган ку аз нархи ам турсада арзон гуфтестиянтона марамад инами обуфа бренд бупрсен то 700-800 сомонам ҳастай фақат ки ино акция кати 340 сомон мефурӯхтанд. ина марамад духтаро ҳозир бошад ами акцияҳош кардаган 169 сомон мондаган. ина и цветам хушрӯая духтаро мана марамад аз инам метонен гирен. нархошон беҳтарин нархай бовар кунен моделошам моделои зури бадай ҳамаш ина бренди мор турецкиёи оригинал ира бинен охи чӣ хушрӯчаи тигр дӯстдорако бисёранд марамад ира бинен бори оригинал дар кортон боша ина бори оригинал арзон шид 169 сомон боре ки 340 сомон 350 сомон кам намефурӯхтанд ҳозир акцияи грандиозни сар додаган марамад успед кунен духтарако 340 сомона 169 сомон шид. духтаро и хеле нархо намеёвен ягонҷода ина марамад барои савдоям бигирен бурд мекунен барое ки аз нархи турсадам арзон додестиянд барое ки дига бор бояд бифурӯшанд анамра чӣ боре ки доранд ҳозир распродажаи калон акцияи калон мондаган ина успед кунен духтарако барои хутон мегирен барои мақсад фурӯш мегирен биён аз наздик бинен касе оптон бигира ягон суми дига арзон мекунӣ ина бо касе оптои мегира ку ягон суми дига арзон мешава. дар ҳақиқат ҳам пояфзолои фасони бада ина мор бренди мор духтаро марамад нархошон 300 ина нигоҳ кунед 340 сомони навистаги айда коробкош ҳатто ҳозир бошад нархаш 169 сомон шидагай. рақамо ҳастай нависеншона дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биён аз наздик ина ҳама тарафа бинен баъд бихарен.